ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Чанд соат пеш турнири калони UFC 266 ба анҷом расид, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва реванши Ник Диаз зидди Роби Лоулер баргузор гардид. Ҳозир бошед дӯстон, мо ба шумо натиҷаи ин муҳорибаҳоро пешкаш мекунем. оғоз мекунем аз муҳорибаи Дэн Хукер ва бародари афғони мо Насрат Ҳақпараст. муҳорибаи ин ду ҷангвар дар вазни сабук баргузор гардид ва Дэн Хукер бо қарори дуаро ғалаба ба даст овард. Бародари афғони мо боша Насрат Ҳақпараст мутаассифона шикаст хӯрд. Аммо дӯстон, хотиррасон мекунем ки як ҳафта пеш аз ин турнир модари Насрат вафот карда буд ва ба ин мушкилиҳо нигоҳ накардан Насрат Ҳақпараст баромад кард ва муҳорибаи хуб нишон дод. мо ба ӯ сабр ва муваффақият орзумандем. Акнун боша мегзарем ба муҳорибаҳои асосии турнир. оғоз мекунем аз реванши Ник Диаз ва Роби Лоулер, ки баъди 17 сол баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Ник Диаз дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. дар имшаба муҳориба, яъне дар реванш боша, Лоулер дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард ва ҳисобро 1-1 кард. дуюм муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг байни чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Лорен Мёрфи баргузор гардид ва дар ин муҳориба дар чорум раунд Шевченко бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард ва боз камарбанди худро ҳифз кард. муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни 66 кг, яъне дар вазни ним сабук байни чемпион Алекс Волкановский ва довталаб Брайан Артега баргузор гардид. ҷангваро тамоми 5 раунд ҷангиданд ва шояд ки ин муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи соли 2021 шавад ва дар чунин муҳорибаи вазнин ва дурахшон Александр Волкановский бо қарори дуаро ғалаба ба даст оварда камарбанди худро бори дуюм ҳифз кард. муҳорибаҳои пурраро дӯстон метавонед дар телеграм канали Паҳлавон тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепид шуда. расман Сарвар Хомидов, варзигари бебохти тоҷик, бо яке аз ташкилотҳои калони ҷаҳон шартнома баст. оиди чиз худи ҷангвар дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ассалому алейкум дӯстон, оҳиста оҳиста ҳама маро фаромӯш карда истоданд, аммо ман шодона ба шумо хабари хуб мерасонам. рӯзи 29 октябр иншааллоҳ ман дар ташкилоти Uae Warriors бо чемпиони пешинаи ин ташкилот меҷангам. иншааллоҳ аморатҳои муттаҳидаи арабҳоро забт хоҳем кард, навиштааст Хомидов. хотиррасон мекунем ки Сарвар Хомидов рекорди бебох 11-0 дорад ва ӯ охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 декабри соли 2020 зидди Аслан Товсултанов гузаронда бо қарори дуаро ғалаба ба даст оварда буд. акнун Сарварро санҷишҳои нав дар ташкилоти Uae Warriors интизор аст. мо ба варзигари тоҷик омодагии хуби беосеб ва муваффақият орзумандем. шаби гузашта хабар пайдо шуд ки чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамил Стерлинг аз муҳориба зидди Петр Ян, ки рӯзи 3 октябр бояд баргузор мегардид, даст кашид ва сабаби даст кашидани чемпион аз ин муҳориба осеб гирифтан ва ҷарроҳӣ кардан аст. хотиррасон мекунем ки ин бори дуюм аст ки Алҷамил Стерлинг аз ин муҳориба даст кашида истодааст. худи Петр Ян аллакай рӯзи 2 сентябр, вақте ки ҳоло ягон гап хабар набуд, гуфта буд ки Алҷамил Стерлинг аз ин муҳориба даст мекаша ва ӯ зидди ма ҷангидан намехоҳад. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем суханҳои Петр Ян дуруст буд. имрӯз боша баъди баромадани ин хабар Петр Ян дар саҳифаи инстаграми худ навишт ки ма гуфта будам. ба ин нигоҳ накарда ташкилоти UFC мехоҳанд ки Петр Ян дар ин турнир баромад кунад ва барои камарбанди муваққатӣ зидди Кори Сэндхаген ҷанга. ростӣ ба назар чунин мераса гӯё ки UFC намехоҳанд ки Петр Ян чемпион боша ва гӯё ки шикасти ӯро мехоҳанд. масалан, агар ягон ҷангвари дигар ба монанди Стерлинг ин корҳоро мекард, UFC камарбандро аз дасташ мегирифт. аммо номаълум барои чӣ онҳо то ҳол камарбандро аз дасти Алҷамил Стерлинг нагирифта истоданд. дӯстон, худи шумо муҳорибаи Петр Ян ва Кори Сэндхагенро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.